Эй писар, лаҳзаи ту гӯш бидеҳ, гӯш бар қиссаи ду муш бидеҳ, ки яке пир буду оқил буд, дигаре бача буду ҷоҳил буд. Ҳар ду дар кунҷи сақф як хона доштанд аз барои худ лона. Гурбае ҳам дар ҳаволӣ буд, каз дағал пур зи сидқ холӣ буд. Чашми гурба ба мушча афтод, ба фиребаш забони чарб кушод. Гуфт: эй мушҷон, чӣ зебоӣ, ту чаро пеши ман намеоӣ? Ҳарчи хоҳад дили ту ман дорам, пеши ман о, ки пеши ту орам. Пирамуш ин шуниду аз сари панд гуфт бар мушбача, ки эй фарзанд, наравӣ, гурба фанде занадат, дур шав, варна пӯст меканадат. Бачамуши зи ақл холӣ сар ин суханро накард аз ӯ бовар. Гуфт: ман ам зи гурба аз пайи чист? Ӯ маро дӯст аст, душман нест. Гурба ҳам аз қабили муш аст, мисли мо соҳиби думу гӯш аст. Боз он пирмуши корогоҳ гуфт бо мушбачаи гумроҳ: ба ту мегӯям, эй писар, даррав, ҳарфаки ин фиребгар нашнав. Гуфт мушак, ки ҳеҷ нагрезам, аз чунин дӯст ман напарҳезам. Гурба зон гуфтугӯ чун гул бишкуфт, бори дигар зи макру ҳила бигуфт: ман рафиқи туам, натарс, биё, тарси беҳуда аз рафиқ чаро? Пирамуш аз забони он гурба монд ҳайрону мот бо ларза. Гуфт: ваҳ, ин чӣ қадар танноз аст, чӣ забонбозу ҳилапардоз аст! Бачамуши сафеди беидрок гуфт: ман меравам, надорам бок. Бонг зад пирамуш, ки эй нодон, ин қадар ҳарфҳои муфт нарон. Ту кӣ бошию гурба кист? Маркаб рафтану мурдани хешро матлаб. Гурба бо муш ошно нашавад, гург бо барра ҳамчаро нашавад. Боз гурбаи дар фиреб устод пасту оҳиста лаб ба нутқ кушод. Гуфт: ин ҳарфҳо ту гӯш макун, гӯш ба ҳарфи пирамуш макун. Пирҳо ақлхӯрдае бошанд, сафсата ҳарфҳо ҳаме бошанд. Бачаи ҳарфнашнави сода, ба қабули дурӯғ омода, гуфти дурӯғи гурба сидқ ангошт. Ӯ даме рафт, нолаҳо бардошт, ки ба додам расед, мурдам ман, вой, фиреби гурба хӯрдам ман. Пирамуш ҷавоб дод: бирав, баъд аз ин панди пирро нашнав. Ҳар ки ҳарфи бузургтар нашунид, он бубинад, ки бачамуш бидид.